сол ба идораи пойгоҳи хабари бомдод муроҷиат карда барои фурӯхтани аробачаи маъюбияш кӯмак хост. Бонуҷон мегӯяд, ки дар вақташ ин аробаи электрониро модараш барои ӯ аз Хитой бо аваз бо нархи $2700 харида буд, вале Бонуҷон аз он истифода бурда натавонист ва аробача ҳамчунон нав истодааст. Бонуҷон мегӯяд, аз ночорӣ аробачаро мефурӯшад, чунки зарур мондааст. Бояд барои идомаи табобаташ дору бихарад. ин доруҳо ва табобати Бонуҷон арзон нест. аз ин рӯ ӯ ба пул эҳтиёҷ дорад. Бонуҷон гуфт, аз ноилоҷӣ омодааст ин аробачаи маъюбии электрониро, ки $2700 харида буд, ҳоло бо нархи $1500 бифурӯшад, чунки дар ҳақиқат хеле зарур мондааст. Бонуҷон аробачаи қиматбаҳояшро арзон фурӯхтан мехоҳад, то барои идомаи табобаташ пул пайдо кунад. биёед ба ин хоҳарак кӯмак кунем. телефонҳои апаи Шаҳноза модари Бонуҷон барои тамос 93 153 66 66 90 444 04 40.